аъзои экспедитсияи ахири маркази пиряхшиносии Академияи илмҳои Тоҷикистон дар саргаҳи рудхонаи Варзоб ду истгоҳи обу ҳавосанҷӣ насб карданд, ки маълумоти дақиқи боришот ва захираи барфро ба ихтиёри донишмандони ин марказ ироа мекунад. Ин экспедитсия нимаи дуюми моҳи феврал анҷом шудааст. ҳадафи аслии ин экспедитсия омӯзиши сатҳи қабати захираи барф дар саргаҳи рудхонаи Варзоб будааст. боришот хеле кам шудааст. Масалан солҳои 2019 ва 2020 қариби 45 то 55% боришот камтар шудааст ва обнокӣ албатта кам шудааст. ҳозир мисол дар болоби дарёи Варзоб уман зимистон об кам мешавад, ҳамагӣ қабати об 30 сантиметрро ташкил мекунад, ки хеле кам аст. маркази пиряхшиносии Академияи илмҳои Тоҷикистон ҳар сол тақрибан 15 экспедитсияи омӯзиши қабати барф, боришот ва тамоюли обшавӣ ва ё захирашавии пиряхҳоро анҷом медиҳад. натиҷаи омӯзиши ин марказ ҳокист, ки раванди камборишӣ ва обшавии пиряхҳо дар ҳама кӯҳҳои манотиқи Тоҷикистон ба мушоҳида мерасидааст. масалан соли 2020 ҳангоме ки дар болооби дарёи панҷ дар ҳавзаи дарёи Қарокул мо қарор доштем ва таҳлилҳоро дар онҷо гузаронидем. дар давоми қариб 12-15 рӯз таҳлилҳо нишон доданд, ки мисол ҳар сол моҳҳои июн, охири июн ва аввали июл онҳо дарёҳои мавсимӣ ҳастанд. дар онҳо об пайдо мешавад, об ҷорӣ мешавад ба кӯли Қарокул. дар соли 2020 бошад дар моҳи август об пайдо шуд. дар онҳо август пайдо шуд, то охири август бо аз сабаби хунук шудан қариб дар аввали моҳи сентябр об аз он ҷо аз байн рафт. ин нишон медиҳад, ки ҳам камборишӣ ва умуман хунук омадан ба обнокии дарёҳо хеле таъсири худро мерасонанд. таҳқиқоти чандинсолаи маркази пиряхшиносии Академияи илмҳо нишон медиҳад, ки солҳои ахир суръати обшавии пиряхҳо дар болооби рудхонаҳои Тоҷикистон афзоиш ёфтааст. масалан дар болооби дарёи Сурхоб, дар қисми чапи дарёи Сурхоб ин пиряхи баралмас аст. ин аз калимаи туркӣ баралмас, яъне рафтан хеле мушкил аст. мисол то соли 2010 ҳар сол як маротиба, то 2000 ҳар 5-10 сол канда мешуд ва селҳои якин дида мешуд. соли 2020 бошад 3 маротиба канда шуд, ки ин хавфи зиёдро ба миён меорад. коршиносони зистмуҳитӣ раванди обшавӣ бо суръати пиряхҳо, камборишӣ ва боришоти фавқулода аз мавсимро ба ҷараёни тағйирёбии иқлим марбут медонанд. ба қавли онҳо паёмади ин боиси коҳиши тавлидоти барқ, камбуди об дар бахши кишоварзӣ дар Тоҷикистон ва кишварҳои поёноби Осиёи марказӣ мешавад. агар арзишҳои илмиро дар инсон ба як низом дар таҳлил намоем, маълум мешавад, ки дар ҳудуди Тоҷикистон аз 47 километр кубӣ то 64 километр кубӣ об ташаккул меёбад. яъне аз ин маълум мешавад, ки дар Тоҷикистон ҳамин норасои об тадриҷан характери даврӣ дорад. мушкилоти мо дар он аст, ки вақте мо дар атрофи масоили об ҳарф мезанем, мо аз рӯи нишондани 64 километр кубӣ ҳарф мезанем, вале солҳое мешавад, ки дар мо 47 километр кубӣ ҳосил мешавад. мақомоти ширкати барқи тоҷик пас аз чанд соли лағви маҳдудияти барқ дар моҳи январи соли ҷорӣ эълон кард, ки бо иллати камобӣ дар рудхонаҳо дар қаламрави кишвар маҳдудияти барқ дубора ҷорӣ мегардад. ҳанӯз ҳам ин маҳдудият идома дорад. ахиран раиси ҷумҳури Ӯзбекистон низ дар як ҳамоиши видеоӣ хабар додааст, ки соли ҷорӣ дар кишвараш таъминоти обрасонӣ барои парвариши зироатҳо 25% коҳиш хоҳад ёфт. обрасонӣ дар ин кишвар ба ҳаҷми об дар рудхонаҳои Тоҷикистон бастагӣ дорад, ки соли гузашта низ ба ин мушкил рӯ ба рӯ шуда буд.